Ассалому алайкум тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. Имрӯза видеои мо мешавад дар бораи нами киртои ғавсак большимирка. Ино бисёруш размерои калонанд. Ина марҳамат, ана ин новинкаҳо бо омадиянд. Нархҳои ино 160-170 сомон. Як намудои дигарш ҳастай ва ё бо сифатҳои хубай ва ёш бо 220 сомонаяй. Ине ки ҳаст 160 сомон. Ина ин дутаи дига бошад 220 сомонӣ. Ина ду намуди блескдор. Ино ҳамаш большимерка то размери 56-58 баъзеҳош ҳатто доранд. Метавонед нависед, доставка дорем. Ин навора ма аз Корвон, тарафи Тиллобозор, 5 рияд ба навор гирифтагием, 7 дарвоза. Метавонед дархост кунед, мо доставка мекунем. Ламиражҳои размерои калони фасон ина 200 сомонӣ ҳастай. Бо ҳастия модели дигаш бошад. Ана ин намудоям 250 сомон. Ино то размери 56 доранд размер. Баъд стилошон хушрӯ, стилои туркия. Инчунин ҳаст 150 сомона. Ана михел большимерка. Иам то размери 56-58 дора. На марҳамат 150 сомон. ғавсаки хушрӯ, материалш фасон. Чишам стилшам хушрӯвай. Ду ранг дора, бардовӣ ва сиёҳ. Озяду стили дигашам ҳаста, яду модели дигашам. Ваешам нишон метиҳам. Ана ин намудо. Ино тоза туркӣ бар ин метованд. Медонед материалошонам. Баъд анамун сангчое ки ҳаст ва ёшам 220 сомон ай нархи ами кирта. То размери 56 дора. Нигоҳ кунед. Ва ёшон блеск метиҳад нигиношон. Ҳам сиёҳ дора, ҳам фиолетовӣ. Фиолетовиш бо хушрӯтаракай дӯстони азиз. Ранги анамун киртои қиматие ки мисол 850 сомон бо Туркия ки ма видео кардагим ранги амо метова. Ҳаст инчунин анамихе ангурко киртои ғавсак. Вай ангурко нархошон дӯстони азиз 220 сомонай. Бо ҳаст анамихе 220 сомона. Вай халат буре. Анам замок дошт 220 сомон халат ғавсак. То размери 54 дора вай халат. Ана ин ламираж 220 сомон. Ишнеки маламерка ин ламиражи сиёҳи глисирхдор. И тарафш бошад чихеле ки мебинед ҳама киртои фасони хушрӯ. Ана ин қисми болода 180 сомон. Ана инош бошад байн будагиҳо 160 сомонӣ. Инош ано дута сиёҳ ва сери ва ё маламеркаян. И тараф бошад дӯстони азиз. Аввал сиёҳш 200 инаи ва ёшон бошад 150. Анаи ангурко.